миллати тоҷик соҳиби уину суннатҳои бостонӣ ва фарҳанги қадима буда дар тамаддуни ҷаҳонӣ саҳми сазовор гузоштааст. тавре президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён доштанд, бо шарофати соҳибихтиёри мо арзишҳои бостонӣ ва расму оинҳои неки миллиамонро эҳё карда, онҳоро ба хотири баланд бардоштани худогоҳиву худшиносии ҳамватанонамон ва муаррифии шоисаи халқи кӯҳанбунёдамон дар арсаи ҷаҳонӣ рушд дода истодаем, ки шашмақом, фалак, наврӯз, тиргон, меҳргон ва сада аз ҷумлаи онҳо мебошанд. сада баробари дигар маросиму суннатҳои миллии мо аз ҷумла наврӯз, тиргон ва меҳргон умри дубора пайдо карда, таҷлили ҳарсолаи он ба ҳукми анъана даромада ва дар радифи ҷашнҳои миллиамон ба қонунгузории мамлакат ворид гардид. имрӯз низ хоҷагидорону кишоварзон, боғдорону зироатпарварон, механизаторону чорводорон ва доираи васеи аҳли заҳмати шаҳру навоҳии вилояти хатлон бо пешниҳоди маҳсули дастранҷи хеш, ки иборат аз анвои озуқаворӣ ба амсоли ниҳолҳо, меваю сабзавот, навъҳои гуногуни таомҳои миллӣ ва таҷҳизоту техникаи кишоварзӣ ба роҳ монда шуда буд, дар майдони 70-солагии водии вахши маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар ҷамъ омаданд. соли 2024 ба аҳли заҳмати ноҳияи дӯстӣ яке аз солҳои пурфайзу баракат буд, чунки дар соли 2024 дар таърихи ноҳия якумин бор ин аст, ки ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро мо ба миқдори 1 миллиард 993 миллион сомон 800 ҳазор расондем, ки ин яке аз дастовардҳои беҳтарин мебошад. ба ғайр аз ин дар соли 2024 заҳматкашони ноҳияи дӯстӣ аз иҷрои дурнамои истеҳсоли пахта баромаданд, ки нисбати дурнамо мо 200 тонна зиёд, яъне ки 19600 тонна пахта истеҳсол кардем. ба ғайр аз ин мо истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро дар вилоят 1.5 шида мебарорем ва ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешниҳод мекунем. ҷашни сада ин омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ аст, яъне тоза кардани даҳбурҳо, нарм кардани замин, ин ҳамаш омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ аст. ин ки ҷашни сада ин ҷашни авлодию аҷдодии мо ҳаст. ҷашни сада, тиргон, меҳргон ҳамаш ин бо ташаббуси ҷаноби оли ҷашн гирифта мешавад. мана ҳамин дастовесҳое ки мебинем, мана дар ҳамин ҷо помидор, мана ин афшураҳо, ино ҳамаш маҳсули дасти худамо ҳаст, ки мо дар ҳамин дар гармхонаи худамо ино истеҳсол карда истодем. ҳамин оварда истодем ба омодагӣ ба ҷашни сада. асосан маҳсулотҳои помидор, бодрин, картошка, ҳамин ва пулфинай дорем, ҳамин чизҳо мо кошта ҳосил гирифта истодем. нахуст раиси вилояти хатлон аз маҳсулоти ҷамъоварӣ намудаи деҳқонону кишоварзон ва ҳунармандони шаҳру навоҳии ҳудуди вилоят дида намуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар соли 2024 кишоварзони вилоят маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолиро ба 39.2 миллиард сомонӣ расониданд, ки афзоиши он 109.6%-ро ташкил намудааст, ки ҳиссаи вилоят дар истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурӣ 52.9%-ро ташкил медиҳад. бояд қайд намуд, ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилоят 1.1 миллион тонна ғалладонагиҳо ва 2.1 миллион тонна сабзавот истеҳсол карда шудааст, ки дар ин давра рушди маҳсулоти кишоварзӣ аз 103.5% то 171% таъмин гардидааст. имрӯз мо ба ҷашни сада бо армағонҳои наву замонавӣ ташриф овардем, ки қобили қабули тамоми меҳмонон ва шаҳрвандон гашта истодааст. ман намуди ҳунарҳои дастӣ, бофандагӣ, гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, муҳракашӣ ва ороишгарӣ ки дар ҳамун марказ вай мешуд. ғайр аз ин ба хотире ки имсол соли рушди инноватсия эълон гардид, ман мошинаҳои компютерӣ харидорӣ кардам, ки имрӯзҳо гулдухтарон дар он махсус гулҳои компютериро тариқи вай компютер гулҳои зебо оро дода дар анамин болишту дастпӯшакҳои дигару дигар мо тайёр мекунем ва ба савдо мебарорем. дар оғози чорабинии муовини аввали раиси вилояти хатлон ба сухан баромада иброз дошт, ки ҷашни сада чун рамзи гузаштаи сардиҳои зимистон, муждае аз наздик расидани фасли баҳор ва чун гиромидошти оини ниёгонамон истиқбол гирифта мешавад. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор деҳқонон, кишоварзон, хоҷагидорон ва сардорони шуъбаву ташкилотҳои вилоятӣ барои фаъолияти пурсамар ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқаворӣ сипосномаву ифтихорнома ва мукофотпулии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти хатлон тақдим карда шуд. чорабинии имрӯзаро ҳунармандони вилоят бо суруду таронаҳои ватану ватандӯстӣ, худогоҳиву худшиносӣ ва арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ ҳусни анҷом бахшиданд. гузориши муҳаммадризо шарифзода, фирӯзҷон қурбонов, толибҷон сайфов барои барномаи иттилооти навид аз вилояти хатлон.